ассалому алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Ана ин двойкоҳо бо дигар ангош омадаи бисёр пурсида будед. Марҳамат, ана размерош ҳастай, дигар ангош ҳастай. Метавонед дархост кунед, мо доставка дорем. Дасташон инам хеле манжет дора. Аҷоибак фасон, ана ин ранг омадагиай бо. Дидед? Фавсак. Ина намудош бошад дигар хелай дохилаш. Нахоҳед аз ин намудош гиред. Ҳамаи ҳамино 350 сомониан донада. Касе ки опт мегира бо арзон мешава. Хулас, анамино двойкои фасоне ки бисёр пурсида будед ки омад боз ҳам навор карда нишон тиед. Рамат пешниҳод мешава шумо да ҳамин новинкаҳо. Инчунин ана ин курта сафедош омадагиай. Инора куртаҳои поёншон ҳамашон ҳамхе сафед омадаи. Куртаи сафед кати хушрӯ. Аҷоиб фасон. На остинакошон. Кадомеш ки дар кор боша ҳастай ҳозирашта дӯстони азиз. Дер накунед, нависед, доставкара мефаҳмонам. Ин наворе ки ҳозир шумо тамошо кардед аз бозори Корвон тарафи Тилобозор даромадгоҳи рақами 12 магазини рақами 61 магазин рақами 61. Хулас инами двойкои фасон. Инчунин ана ин куртаҳо тамом шудагӣ буданд. Бисёр пурсида будед шумо. 450 сомонӣ шудагиай ҳозир. И 480 буд. 450 шудай. Ина дигар ангош омадагиай. Ҳозир мо дар ваям нишон метем. Моделдам нишон метем ки чӣ хел дар тана меиста. Нами ҳама рангои ҳаваяй. Неким баъзеош аллакай размер намондай. Хулас шумо нависед, бо ма доставкара мефаҳмонам. Касе ки мисол мехоҳад ки мо доставка кунем, илтимос ҳамуно нависан. Нархошона гуфтам. Размер то размер чанда дура? Аз 46 то 56 размер ҳастай. Чӣ хеле гуфтам ози модель даем нишон метем ки чӣ хеле меиста дар тана. Дӯстони азиз, ина марҳамат бинед дар танаи модель чӣ хеле меиста. И курта беҳад хушрӯ. Ира материалаш королевский велюрай. Аз ин мо ранги сабзша нишон дода будем. Агар дар хотир дошта бошед, дарав тамом шид. Ҳозир бошад ана омадай бо дигар ангош сериш. Ҳамине ки шумо мебинед ранги серияй. Размеро аз размери 46 то 56 размер ҳастай. Нархаш 450 сомон. оз дигар ангошам нишон метем. Марҳамат, метавонед ки тамошо карда интихоб кунед, доставкара мефаҳмонам. Тамошобинони азиз, ҳозир бо хушрӯтарак якта ба якта моделора размероша нишон метем, рангоша нишон метем. Шумо метавонед интихоб кунед. Марҳамат, пурра рангаш. Ина қадаш королевский велюр. Ино ғавсакан хушрӯван материалошон ҳичи намешава. Чӣ хеле гуфтам 480 буд, 450 сомон шудагиай. Як навори доштем, дигар ангош буд. Наворе ки пештарак мо карда будем. Дар вақт ранго камтарак будан. Ҳозир бошад. Ина бинед чӣ хеле бисёр омадагиай рангош. Бисёр ҳам рангои фасон. Анами кабут кабутай. Кабути хушрӯвай. Дариҷа камакак сафедча омадестай, вале кабути фасонай. Ина марҳамат, ана ин перски виша. Ина ин новинкай. Ин навордан набуд. Ина метавонед ки дархост кунед. Бисёр ҳам хушрӯвай. Аҷоибот. Бо дигариша. ана ин сиёҳуш. Диде? Сиёҳшам дарав тамом шуда буд. Ҳозир бори навда ҳастай. Барои ҳавай дер накарда дархост кунед, мо доставка кунем. Илтимос бори дигар дӯстони азиз, касоне ки аз мо гирифтанӣ ҳастед, мисол мехоҳед ки доставка кунем, ҳамон нафарро нависан. Касоне ки хичон бозор омаданиян, марҳамат, ма суроғаша гуфтам, бори дигар такрор мекунам. Дар ҳамин видео ба фикрам аллакай 3 бор 4 бор шид суроғаша гуфтаистам. бозори Корвон тарафи Тилобозор даромадгоҳи рақами 12 магазини 61. Биёед хитом бинед. Илтимос барои адрес пурсидан дар WhatsApp нанависед. Бисёр менависанд. Адресора ман мегум, ҳамаша размероша, материалоша боз ҳам дар WhatsApp бисёр менависанд. Барои авай дар байни амин мешавад ки у шахсоне ки дар ҳақиқат ҳам чизе зарур мехоҳанд пурсидан ё ки заказ кардан, аз ҳамон ҳисоб ҳамонода ман сари вақт ҷавоб дода наметавонам.
барои вай бори дигар илтимос моро фаҳме. дӯстони азиз, касоне ки барои адрес мехоҳа, адресе ки ҳамин дуконе ки ҳозир ман нишон додум, ҳамин навора гӯш кунед. Адресшам аллакай 3 бор 4 маротиба гуфтам. ана ин новинкая чандай 300 сомон. як чиз дига ки ҳамин дуконе ки ҳозир мо видео кардем, ҳамаш борошон хушрувай, сифатошон нағзай, ҳам чизо цехода меброяд. нархи арзонтар кати, вале у боре ки якм бор бромадагиай, боре ки ай оригиналач хеле меган дига ҳай набинед. И бори оригинал якм сорчай хулас 300 сомон донадай. оптимда и бо арзон мешава. бо чӣ хел ранг дора? 12-13 ранг дошта. дӯстони азиз, аз ино размерош чӣ хела? аз 46 то 56 размер ҳастай. бисёр ваёи хушрӯан, расветкои хушрӯан, пушаймон намешед. материалшон ваяй мрамор барашка. ана баъд ин абаёе ки ӯзи ман нишонтон додам, ана ин намудор пураш мақсад бо қадрш нишон тиемтона метавонед аз ино гиред. ино 350 сомонон абая двойка. ана ӯзи бо ранги дигашам аст, вайшам нишон метием ва бо ҳамин видеоро ҷамъбаст мекунем. видеои дигармона интизор бошед. ана ин сиёҳош. марҳамат, метавонед дархост кунед. касоне ки заказ карданиед нависед, мо доставкара мефаҳмонем. боқӣ саломат бошед. хайр, то видеоҳои оянда.